зиёда аз 41 миллион 970,334 адад яксомона гардиш мекунад. ин агар аз ҳисоби шумора гирем зиёда аз 19% асъорро ташкил медиҳад. сомони сесомона бошад 10,7 миллион ин миқдор аст ва маблағ 32 миллион. ин 4,8 миллион ташкил медиҳад. панҷсомона бошад 13,7 миллион миқдор аст ва ин асъор маблағ бошад 68,7% ташкил медиҳад. ин ба 6,2% шумора ба фоиз аст. агар асъор маблағ гирем ин 1% нест. чикара ки шумо медонед пулҳои коғазие ки фарсуда мешавад ин пеш аз ҳама якчанд омилҳо ба он таъсир мерасонад. ин пеш аз ҳама вақте ки худи мардум бо дастҳои нар бо дастҳои баъзан вақт он қадар тоза истифода будани аз чунин пулҳо дар киса қатъ кардани онҳо ва дуруст истифода набудани онҳо роҳ медиҳанд, ин боиси он мегардад ки сомонӣ ҳарчанд тезтар фарсуда мегардад. инчунин ҳам сесомона панҷсомона ҳарчи дар муомилот инҳо бештар ҳастанд. барои инҳоро аз байн бурдан аллакай мо тасмим гирифтем ки дар рӯзҳои наздик мо тангаҳои филизиро таъмин мекунем. ин ҳам насиб бошад дар рӯзҳои наздик ин ба муомилот бароварда мешавад. аллакай ин мо аллакай аз шартнома байнзор расонида шудагӣ аст. ин ба рӯзҳои наздик ин ба муомилот бароварда мешавад ва ин имконият медиҳад ки фарсудашавии худи асъор камтар шавад ва тангаҳои филизиёти чиро ки шумо медонед истифодабарии ҳаёти он нисбат ба пулҳои коғазӣ бештар аст. дар маблағҳои гурӯҳи Абдулҳалим Назарзода ва ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон, ҳизби мавлуди наҳзати ислом қаблан ҳамин саросада буд ки тариқи фононбонк интиқол ёфтанд. оё ҳамин чиз дар раванди таҳқиқ муайян шуд ё не? дуруст ин масъала ба кам як сол пеш ҳангоме ки чунин ҳодиса рӯй дод дархост буд, мо дида баромадем дар ҳақиқат баъзан амалиётҳо вуҷуд дорад ва он аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ тибқи тартиб муқаррарида барои монда шуда истодааст ва ман умедвор ҳастам ки асъоре ки инчунин амалиётҳо дар доираи парванда яъне мавҷуд мебошад амали ҷиноӣ будани он набудани он аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва аз тарафи суд муайян мешавад ва тибқи тартиботи муқарраргардон барои монда мешавад.